Брентон Таранти 27 солаи австралиягӣ, ки ба ҳамла болои ду масҷид дар Зеландияи Нав муттаҳам аст, рӯзи 16 март бори нахуст дар додгоҳ ҳозир шуд. Ӯ дар даст завлона ва дар тан либоси сафеди хоси зиндониҳоро дошт. Додраси додгоҳи Крастчерч шаҳре, ки рӯзи 15 март болои ду масҷид ҳамла сурат гирифт, Брентон Тарантро расман ба қатл муттаҳам кард. Тарант ба эълони иттиҳоми қатл ҳеҷ вокуниш нишон надод ва то 5 апрел дар боздошт хоҳад монд. Рӯзи ҷумъа бар асари ҳамлаи террористӣ ба ду масҷид дар шаҳри Крастчерч Зеландияи Нав 49 нафар кушта ва даҳо тани дигар захмӣ шуданд. Зеландияи Нав ба хотири ҳамлаҳои маргбор мотам эълон кардааст. Нахуст вазири Зеландияи Нав рӯзи ҷумъаро рӯзи сиёҳ дар таърихи кишвараш унвон намуд.